ба ҳама салом. имрӯз мо дар бораи хоҳишҳои аҷоиби организматон ба шумо нақл мекунем. маълум мешавад, вақте шумо ширинӣ мехоҳед, пас организми шумо ба карбоҳидратҳо ва хром ниёз дорад. кӯшиш кунед банан, помидор ё хушкмева истеъмол намоед. таомҳои хамирин мехоҳед? ин аз норасоии карбоҳидратҳои сусҳаракат, хром ва азот гувоҳӣ медиҳад. чормағз ва лӯбиё истеъмол намоед. гӯшт мехоҳед? ба организми шумо синк, оҳан ва омега-3 намерасад. ҳама гуна кабудӣ, марҷумак ё себ ба шумо ёрӣ мерасонад. оби ширини газнок ё хӯроки серавған мехоҳед? дар организми шумо калсий намерасад. захираи онро панир, тофу, лӯбиё ва растаниҳои ғилофакӣ безиён барои саломатӣ таъмин менамоянд. боз шоколад ё конфета мехоҳед? инҷо ду роҳ аст: ё шумо ба стресс афтодаед, ё ба организми шумо фосфор, магний ва хром намерасад. анҷир, хушкмева, кефир, йогурт, банан ё авокадо истеъмол намоед ва хоҳиши як коса конфет хӯрдан рафъ мегардад. хӯроки намакин хӯрдан мехоҳед? пас ба шумо хлоридҳо лозиманд. кӯшиш кунед марҷумак, биринҷ, лӯбиё ё меваи зайтунро истеъмол намоед. дар ин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. ба канали мо бипайвандед ва фикри худро оиди ин мавзӯъ ба мо нависед. хайр, то охирии оянда.